қадкашии одам, калон шудани ҷасомади умумии организм ё бофтаи узвҳои ҷудогунаи он. рушд яъне инкишоф хусусияти материяи зинда буда бештар ба организми ҷавон хос аст, вале ҳама гуна калоншавии ҷасомади бадан қадкашӣ маҳсуб намешавад. Масалан, ғунҷшавии чарб боиси калон шудани ҷуса гардад ҳам, вале рушди организм нест. меъёри рушд қад, вазн ва дарозии қисмҳои гуногуни ҷусаи одам мебошад. ба рушди одам бисёр омилҳои дарунӣ ва берунӣ таъсир мерасонад. ба омилҳои дарунӣ омилҳои генетикӣ ирсӣ мансубанд ки онҳо ба бофтаҳо бевосита ё тавассути системаи эндокринӣ ва асаб таъсир меорад. омилҳои беруние ки ба рушди инкишофи бачагон асар дорад инҳоанд: шароити зиндагӣ, сифати хӯрок, бемориҳо, машғулиятҳои варзишӣ ва ғайра. рушд се дараҷа: афзоиш, оромӣ ва таназзул дорад. дараҷаи афзоиши рушд давраи батнии тифл ва баъди таваллуд тақрибан то 20 солагиро дар бар мегирад. рушди занон аз 16 то 18 солагӣ, мардон аз 18 то 20 солагӣ давом мекунад. минбаъд он дар ҳолати устувории нисбӣ яъне оромӣ қарор гирифта, қадди одам баъд аз 50 солагӣ то рафт тақрибан дар ҳар як 10 сол 1 сантиметр паст мешавад. паст шудани қад дар натиҷаи кӯтоҳ гаштани сутунмуҳра бинобар каҷ шудани он, коҳиши чандирии тағоя ки гирди байни муҳраҳо ва ҳамвор шудани онҳо ба вуҷуд меояд. кӯдак дар солҳои аввали ҳаёт хеле қад кашида, минбаъд ин суръат суст мегардад ва дар давраи балоғат аз нав меафзояд. дар бисёр давлатҳо дар тӯли 10 солаҳо меъёри миёнаи қадди одамро барои мардон 165 сантиметр, барои занон 154 сантиметр қабул карда буданд. вале бинобар акселератсия ин рақам солҳои охир барои мардон то ба 167-168 сантиметр ва барои занон бошад 156-157 сантиметрро ташкил медиҳад. барои баёни сабаби акселератсия назарияҳои зиёде пешниҳод шудааст, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо ин ҳодисаи мураккаби биологиро шарҳ дода наметавонад. тағйири сифати хӯрок, истеъмоли зиёди сафедаю равғанро сабаби асосӣ меҳисобанд. дар асри 19 ва аввали асри 20 дар тамоми кишварҳо афзудани қадди одам аз он шаҳодат медиҳад ки эҳтимол акселератсия бо маҷмӯи омилҳои гуногуне ки дар таҳриқи рушду инкишофи организм яъне беҳтар шудани дараҷаи зиндагӣ, сифати хӯрок, кам гаштани беморӣ ва ғайра иштирок мекунанд вобаста бошад. дарозии қадди ҳалқаҳои ҷудогона ба ҳисоби миёна мумкин аст аз ҳамдигар қадре фарқ кунад. масалан, қадди сокинони мамлакатҳои Скандинавия нисбат ба қадди сокинони Италия ё Фаронса 10 то 15 сантиметр баландтар аст. ба қадди одам гармони сабзиш ки гипофиз ҷудо мекунад таъсири калон мерасонад. ин гармон синтези сафедаҳоро метезонад, инчунин намакҳои фосфор, калсий ва натрийро ки барои бунёди устуғон ва дигар бофтаҳо заруранд дар организм нигоҳ медорад. гармони мазкур то охири умр ҷудо мешавад. норасоии он дар синни кӯдакӣ боиси асабзиш мондани организм яъне паканагӣ мегардад. агар гармон бар зиёд ҷудо шавад, гигантизм рӯй дода қадди одам ба 240 ё 250 сантиметр мерасад. дар сурати дар одами калонсол аз эътидол зиёд ҳосил шудани гармони сабзиш андозаи ангуштони дасту по, панҷа, кафи по, бинӣ, ҷоғи поён калон мешавад. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.